дар мавҷ барномаи иттилоотии хабар. тоҷикистону беларус ба ҳамкориҳои тиҷоративу иқтисодӣ таваҷҷӯҳи махсус зоҳир хоҳанд кард. созиши тоҷикистону ӯзбекистон барои мусофирбарӣ тариқи автобусҳо. бонки аврупои таҷдид ва рушд барои барқарорсозии инфраструктураи троллейбус дар душанбе $8 миллион медиҳад. маблағгузории рақами 1 чин ба иқтисоди тоҷикистон беш аз $3 миллиард сармоягузорӣ кард. вазорати корҳои хориҷӣ замони сафари Путин ба Душанберо эълон кард. замони бунёди мактабҳои русӣ дар Тоҷикистон маълум шуд. дар Душанбе мулоқоти вазири корҳои хориҷии Тоҷикистон Сироҷиддин Муҳриддин бо вазири корҳои хориҷии Беларус Владимир Макей баргузор гардид. дафтари матбуотии вазорати корҳои хориҷии Тоҷикистон хабар додааст ки тарафҳо ҳолат ва дурнамоии муносибатҳои шарикии стратегии Тоҷикистон ва Беларусро муҳокима карданд. ҳамзамон зимни мулоқот ҷонибҳо дар бораи масъалаҳои рӯзмарраи байналмилалӣ ва минтақавӣ табодули афкор намуданд. гуфта шудааст ки вазирони корҳои хориҷӣ ба ҳамкории кишварҳо дар самти тиҷоративу иқтисодӣ таваҷҷӯҳи махсус зоҳир намуданд. ҳамзамон вазирон пӯёии мусбати гардиши тиҷорати байни ду кишварро зикр намуда, натиҷаҳои ҷаласаи комиссияи байниҳукуматии Тоҷикистон ва Беларус оид ба ҳамкории тиҷоративу иқтисодиро ки санаҳои 5-7 апрели соли 2021 дар Душанбе баргузор шуда буд баррасӣ карданд, таъкид доштааст манбаъ. вазорати хориҷа зикр кардааст ки бо дар назардошти бузургдошти 25-мин солгарди муносибатҳои дипломатӣ байни Тоҷикистон ва Беларус дар соли 2021 вазирон ба мувофиқа расиданд ки барои доди мазкур омодагӣ бинанд ва онро бо чорабиниҳои зиёд ғанӣ кунанд. ба нақл аз хабаргузории Амид Ховар, ин масъала дар ҷаласаи 8-уми комиссияи байниҳукуматии Ӯзбекистон ва Тоҷикистон оид ба ҳамкории тиҷоративу иқтисодӣ ки дар шаҳри Тошканд бо иштироки сарвазири Тоҷикистон Қоҳир Расулзода ва сарвазири Ӯзбекистон Абдулло Орипов баргузор гардид, баррасӣ шуд. вазорати нақлиёти Тоҷикистон таъкид доштааст ки пас аз ҷаласаи комиссияи байниҳукуматӣ оид ба ҳамкории тиҷоративу иқтисодӣ протокол ба имзо расид ки дар қатори дигар масоили мубрами ҳамкорӣ масъалаи муносибатҳои дуҷониба дар самти нақлиёту роҳ низ дар он дарҷ гардид. ҳамчунин ҷонибҳо дар доираи ҷаласаҳои комиссияҳои омехтаи нақлиёти автомобилии байналмилалӣ баррасӣ намудани мубодилаи шумораи иҷозатномаҳо барои интиқоли ангишт ва намак, дар ояндаи наздик кушодани хатсайрҳои автобусҳои мусофирбар байни минтақаҳои Ӯзбекистон ва Тоҷикистон мувофиқи талаботи карантинро мувофиқа карданд. тарафҳо бо дархости ҷониби Тоҷикистон имкони ташкили омӯзиш барои шаҳрвандони Тоҷикистон дар донишгоҳи давлатии нақлиёти Тошканд ва дар муассисаҳои таълимии касбии ҷамъияти саҳмии кушодаи Ӯзбекистон Темир Юллариро барои мутахассисони соҳаи роҳи оҳан баррасӣ карданд. вакилони маҷлиси намояндагони Тоҷикистон созишномаи грантӣ байни Тоҷикистон, корхонаи воҳиди давлатии троллейбуси шаҳри Душанбе ва бонки аврупои таҷдид ва рушд оид ба лоиҳаи рушди нақлиёти ҷамъиятии шаҳри Душанбе маблағгузории иловагиро тасдиқ намуданд. гуфта мешавад, ҳадафи лоиҳа барқарор намудани инфраструктураи троллейбус дар шаҳри Душанбе мебошад. арзиши умумии лоиҳа $8 миллион буда, аз он маблағҳои қарзӣ $5.2 миллион ва маблағҳои грантӣ $2.8 миллион ташкил медиҳад. инчунин барои амалӣ гардониндани лоиҳа кӯмаки техникӣ дар ҳаҷми наздик €1 миллион пешниҳод гардидааст. вуруди сармоягузорӣ аз Чин дар соли 2020 $152 миллион ташкил дод ки аз онҳо $120 миллион сармоягузориҳои мустақим мебошанд, иттилоъ додааст Амид Ховар дар истинод ба Кумитаи давлатии сармоягузорӣ ва идораи амволи Тоҷикистон. طبق اطلاع منبع سهم سرمایه‌گذاری چین به اقتصاد تاجیکستان سال گذشته 35.5% حجم عمومی سرمایه‌گذاری‌های جلب شده خارجی را تشکیل کرد. مجموعاً سال 2020 ورودی سرمایه‌گذاری خارجی بیش از 428 میلیون دلار را تشکیل کرد که از آنها زیاده از 162 میلیون دلار سرمایه‌گذاری‌های مستقیم و بیش از 265 میلیون دلار سرمایه‌گذاری‌های دیگر می‌باشند.
сафари президенти федератсияи Русия Владимир Путин ба Душанбе дар даҳаи дуюми моҳи сентябр ба нақша гирифта шудааст, гуфт вазири корҳои хориҷии Тоҷикистон Сироҷиддин Муҳриддин. Масъалаи асосии рӯзномаи робитаҳои дуҷониба дар соли равон омодагӣ ва баргузории сафари расмии президенти федератсияи Русия ба Тоҷикистон мебошад. Ин ба даҳаи дуюми моҳи сентябр таъин шудааст, гуфт вазир дар мулоқот бо вазири корҳои хориҷии Русия Сергей Лавров. ҳукуматҳои ду кишвар аз ҷумла ниҳодҳои умури хориҷӣ аллакай ба кор дар бораи мундариҷаи сафар шурӯъ карданд. Русия ва Тоҷикистон ният доранд дар моҳи июн ба бунёди 5 мактаби нав дар ҷумҳурӣ шурӯъ кунанд. дар ин бора вазири корҳои хориҷӣ Сергей Лавров зимни нишасти матбуотӣ дар шаҳри Душанбе иттилоъ дод. Ба гуфтаи ӯ, маросими гузоштани санги асоси сохтмони 5 мактаби нав дар ҷумҳурӣ моҳи оянда баргузор хоҳад шуд. лоиҳаи сохтани 5 мактаб дар Тоҷикистон амалӣ карда мешавад ки дар он ҷо таълим тибқи стандартҳои таҳсилоти Русия ба роҳ монда мешавад, афзудааст Лавров. ӯ инчунин афзуд ки тибқи нақшаҳо мактабачагони тоҷик метавонанд аз моҳи сентябри соли оянда таҳсилиро дар ин макотиб оғоз кунад. шунавандагони гиромӣ, бо умеди тансиятиву хотирҷамъии ҳар яки шумо дар ҳамин ҷо бо шумо худоҳафизӣ мекунем. хайр. барномаи иттилоъотии хабар аз рӯйдодҳои Тоҷикистон, минтақа ва ҷаҳон огоҳ бош.